ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 9 май соли 2023 ва пешкаши шумо 9 хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. нархҳо ҳамагӣ аз 30,000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад як хонага дар шаҳри Душанбе. инчунин ҳавлии фурӯшӣ бо нархи 210,000 сомонӣ, ҳавлии фурӯшӣ дар 9 километри назди масҷиди ҳазрати мавлонои шаҳри Душанбе ва ду хонага бо ремонт бо нархи ҳамагӣ 115,000 сомонӣ бениҳоят арзон хонаи рақами 6 мебошад. се хонага дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе, ҳавлии фурӯшӣ дар назди бозори корвони шаҳри Душанбе ва инчунин ду хонага бо ремонт бо нархи ҳамагӣ 175,000 сомонӣ хонаи рақами 9 мебошад. хулас дар имрӯза навормон хонаҳои хуб бисёранд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хубро аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 1455 15 танҳо дар WhatsApp муроҷиат кунед. чӣ масъалае бошад, танҳо дар WhatsApp муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшии заминӣ дар ноҳияи Данхара, Шаҳбори Нав. 8 сотиқ замин, фундаменташ рехтагиай, паҳноиш 7 метр, дарозиш 14 метр мебошад. ду тарафаш маҳкамай, барқ дорад, обуш камтар дуртара оянда мешавад об. нархаш бошад ҳамагӣ 30,000 сомонӣ срочно фурӯхта мешавад ва боз муомилаам дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран дӯстони азиз. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ва соҳиби хона илтимос мекунад ки беҳуда занг назанед, фақат харидори аниқ занг занад. марҳамат дӯстони гиромӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе як хонага мебошад бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар бинои 5 ошонага ҷойгир аст. бинои советӣ открытый лестница. ма барои ҳамин дар қавс OL навистам. хона дар 3 ошона ҷойгир аст. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. кондитсионер, мошини ҳаҷмашӯӣ, телевизор ҳамааш меистад. дӯстони азиз, хона таъмир дорад, медароину зиндагӣ мекунед. дар ноҳияи Сино испечак 2 ҷойгир аст. ҳамагӣ 20 метр мактаби 93, 150 метр роҳи калон, 200 метр садиқ ва нархи хона бошад 280,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони гиромӣ, хона бо ҳамаи чизу чорааш 280,000 сомонӣ, бе чизу чорааш 270,000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, як хонага бисёр нафаро пурсидагӣ буданд. марҳамат, фурсатро аз даст надиҳед. ва боз хотиррасон мекунем ки наздики масҷиди меҳкалон мебошад. ҳамагӣ 500 метр то масҷиди меҳкалона мебошад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, кӯчаи соҳилӣ 110. 8 сотиқ замин ва 6 дар хона дорад. подвал ҳаст, яъне таххона дорад, ҳаммом, ҳоҷатхона, анҷомхона, танурхона ҳамааш ҳаст. боз 12 дарахти мевадиҳандаам дорад. ҳуҷҷат дорад. ориентир баъди беморхонаи марказии Ҳисор 1 километр поён мебошад. пол, паталок ҳамааш тайёр, фақат хона абой надорад. тамом. нархаш бошад $40,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. рақамҳошон WhatsApp доранд. дӯстони азиз, марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Мирсаид Али Ҳамадонӣ, пушти Отряд, якум кӯчаи Ваҳдат мебошад. айраҳи калон, 10 хона. маркази ноҳия об ва барқ дорад, доимӣ мебошанд. қарор ва сертификатам низ дорад. нархаш бошад 210,000 сомонӣ. 6 сотиқ замин, 2 дархона, ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона. фундаменти хонаҳои главни, яъне асосӣ рехтагӣ. 2 оғил нимкола, гирдаш маҳкам мебошад, дарвоза дорад.
рақамо барои тамос дар рӯи экран ватсап доранд дӯстони азиз. таъмир кардагӣ дару треза ай Москва оварда задагӣ, мегӯяд соҳиби хона. Марҳамат. ягон савол агар пайдо кардагӣ бошед, ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 9 километр наздикии масҷиди Ҳазрати Мавлоно. 3 сотиқ замин ва 4 дар хона дорад. ҳаммом дар даруни хона ҳаст, 2 та подвал, дигари подвалаш дар таги кухнӣ. нархи ҳавлӣ бошад $40,000. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд дӯстони азиз. аз номи каналмон барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хона дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе дохил аст, 9 километр наздикии масҷиди Ҳазрати Мавлоно. ва чӣ хеле ки мебинед, хона таъмир дорад, яъне дар омада зиндагӣ карда метавонед. ду хонага бо нархи ҳамагӣ 115,000 сомонӣ. бо диққат гӯш кунед, хона дар вилояти Суғди шаҳри Истиқлол ҷойгир аст. номи пешинаи шаҳр Табушар мебошад. 38 километр то шаҳри Хуҷанда мебошад. хона дар доми 5 ошонага ҷойгир аст. дар якум ошонаш подвал дорад. мактаб 100 метр аз хона, бозор 500 метр ва садик бошад 400 метр аз хона мебошад. яъне ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҷойгир ҳастанд. хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. як хел чизошам мегирем, аммо чизҳои асосиро мемонем, яъне телевизор, диван, кресла меистад. ихел агар гирем, қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизҳои асосӣ меистанд. нархаш бошад ҳамагӣ 115,000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд дӯстони азиз. хона ду хонага мебошад. квадратша точнаша намедонем ки мегӯяд соҳиби хона. ва як чизи асосии дигарро қайд мекунем. хона фақат ордер дорад. агар харидор хоҳад, мо худамон техпаспорт карда метиҳем. не агар арзонтар хариданӣ шаванд, худашон техпаспорт мекунанд, соҳиби хона хонаи камтар арзонтар мекунанд. ба номи худам ордераш мегӯяд соҳиби хона. барои техпаспорт кардан, ҳуҷҷати пурра кардан 3000 сомонӣ даркор. инро соҳиби хона худашон мекунанд дӯстони азиз. марҳамат. занг занед, пурсон шавед. ягон маълумот даркор бошад, пурсон шавед. ва тамошобинони гиромӣ, наворҳое ки дар рӯи экран дидем, ин наворҳоя ба мо соҳиби хона равон карданд. мо инҳоро худамон сабт накардагем. инро соҳиби хона сабт карда ба мо равон карданд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар рӯ ба рӯи масҷиди нав ҷойгир аст. дар маҷмаи истиқомати Себистон. Лучоб мебошад, ноҳияи синои шаҳри Душанбе. сехонага бо масоҳати 106 метри квадратӣ дар 8-ум ошонаи бинои новостройка. хона коробка, яъне бе таъмир мебошад дӯстони гиромӣ. площадкаи холӣ ҳаст. свободная планировка. чӣ хеле ки шумо дар махрос ҳам хеле планировка мекунед. 4 та треза дорад, балкон ҳам дорад дӯстони азиз. ва нархаш бошад сари 1 метри квадратиш $450 мебошад. дар умум $47,700 мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд дӯстони азиз. аз номи каналмон барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ин хонае мо навори алоҳидаша дар канал дорем. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам. ҳатман дар омада тамошо кунед. дар он ҷо мо ҳамашро ба пуррагӣ нишон дода фаҳмондагием. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, қафои маркази савдои 7 ахтар назди бозори Корбон. то раҳи Калона ҳамагӣ тақрибан 100 метр мебошад дӯстони азиз. бениҳоят наздик аст ба раҳи Калон. 5.5 сотиқ замин ва дар умум 7 дар хона. 5 дар хона дар бинои асосӣ, боз 2 дар хонаи дигар дар дуюм бино. хона таъмир дорад ва бо барқ ва об таъмин аст. дар минтақаи хуб ҷойгир аст. назди раҳи Калон, назди бозори Корбон. ҳавлӣ алиш мешавад бо ягон ҳавлӣ ки заминаш калон аст дар шаҳри Душанбе, ё ин ки ба 2 та духонага, ё ин ки ба 1 та сехонагаву 1 та духонага. ҳамаашон дар шаҳри Душанбе мебошанд. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран дӯстони азиз. нархи ҳавлӣ бо маслиҳат мебошад. оиди хариди ҳамин ҳавлӣ ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед, нархша маслиҳат кунед. ё ин ки агар алиш хоҳед кард,
ва рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед, вариантотонро пешниҳод кунед. Марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Баъдад пеши дарвозаи Румид доми 18 ошшонага мебошад. хона дар 11 ошшонааш ҷойгир аст. таъмир дорад. ду хонага бо масоҳати 56 метри квадратӣ. соҳибаш мегӯяд ки ҳамаи шароити зиндагӣ дорад, ягон камбудӣ надорад, лифт кор мекунад, маршрут любой ҷо меравад. ай пеши хона срочно фурӯхта мешавад. нархаш 175 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. рақамҳошон ватсап дорад. хона срочно фурӯхта мешавад. ва ба ҳамин набор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охир тамошо карден. кадоме ки ҳамин видеоро то охир тамошо кард, дар комментария рақами 5000 ё ин ки ассалому алайкум нависен. мо ба саломи шумо ва алайкум салом ҷавоб метиҳем ва албатта ки ба комментарияи шумо лайки худамонро мегузорему хурсанд мешавем. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.